дар соли 1929 сохтмони ду нерӯгоҳи обибарқӣ дар руди дарёи Вахш, яке бо номи Пули Сангин, ҳоло нерӯгоҳи обибарқии Норак, ва дигаре бо номи Си Чароғак, ҳоло нерӯгоҳи обибарқии Роғун ба миён меояд. инҷо коргоҳи нур аст, коргоҳи ғурур аст, коргоҳи ифтихор ва коргоҳи нангу ор аст. баъди ба истифода додани нерӯгоҳи Роғун сарбанди баландтарини ҷаҳон Роғун мешавад. аҳамияти нерӯгоҳи Роғун ҳам иқтисодӣ аст, ҳам иҷтимоӣ аст, ҳам экологӣ аст. корҳои арматурбандӣ, баъдан бетонрезӣ, корҳои кафшергарӣ, ҳамаи ин корҳо ба тарзи шаблонарӯзӣ дар ду баст ба роҳ монда шудааст. айн эмол мо дар сатҳи 974 ҳамин нақша қарор дорем, ки ҳамин болои сарпӯши гирагат мебошад. дур нест он рӯзе ки роҳбарияти олии ҳукумати Тоҷикистон ба нақша гирифтанд ва мо ба ҳадафҳои худ пурра ноил мегардем. ва ба тамоми ҷавонони ҷумҳурӣ ман муроҷиат мекунам, ки инҷо як майдоне аст, ки ватансозӣ аст, ободии миллат аст. биёянд дар бари мо истанд кор кунанд. Роғун ояндаи ободии халқи тоҷик, сари баланду рӯи сурхи ҳар фарди ватан ва кафили болоравии нуфузу обрӯи давлати озоду соҳибихтиёри тоҷикон аст. аз давлати халқи мо бунёд шавад Роғун, аз ғайрати халқи мо бунёд шавад Роғун. 29 октябри соли 2016 соат расо 10 лаҳзаҳои ҳассоси таърихӣ. маросими мутантани бастани маҷрои руди Вахш, Вахши саркаш, Вахши пуртуғён, Вахше ки ба сохтмони нерӯгоҳи барқии обии Роғун ҳеҷ созиш намекард ва кам ҳам намеовард. аммо ин лаҳзае буд ки дигар чорае надошт ҷуз таслим шудан, зеро бо марде рӯбарӯ буд ки қудрати ҳарфу амалаш оҳанги дигар дошт. оташи ҷангро фурӯ нишонд, миллати парокандаро ба ҳам овард, тоҷикро дигарбора соҳибтоҷ сохт ва дар асри нав бо садҳо корномаву қаҳрамониҳо ҳаммосаву достонҳои тозаеро суруд. ин абармарди давру замон пешвои хастанопазир ва раҳнамову раҳкушои халқи тоҷик муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд, ки ҳудуди 1.5 соат пушти чамбараки булдозер нишаста маҷрои Вахши саркашро баст ва ба сохтмони сарбанди нерӯгоҳи барқии обии Роғун оғоз бахшид. متعال آینده تاجیکستان را درخشان نمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. инҷо коргоҳи нур аст, коргоҳи ғурур аст, коргоҳи ифтихор ва коргоҳи нангу ор аст. нангу ори тоҷикона ки бо иродаи матин ва виқору ифтихор имрӯз миён мустаҳкам баста баҳри бунёди иншооти бузурги аср, иншооте ки бо ифтитоҳи он миллати кӯҳанбунёду тамаддунофари тоҷик дар оянда ҳарфи дигар хоҳад гуфт. инҷо Роғун аст, Роғуне ки ояндаи чароғони Тоҷикистон ва ҳатто минтақаву буруни он аст. дӯстони азиз, дуруд ба якояки шумо. айни ҳол мо дар шаҳри Роғун қарор дорем ва қарор аст гурӯҳи эҷодии мо имрӯз аз рафти корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи бузурги аср, яъне Роғун дидан намояд ва аз рафти корҳо, ҷараёни он то кадом андоза
корҳо анҷом ёфтааст ва то куҷо корҳои дигар боқӣ монда ва то чӣ муддати дигар мо бояд интизор бошем ки ин умеду ормони миллати тоҷик расида мегардад. Бо мо бошед то ҳамаи ҷузъиётҳои ин коғи бошукӯҳро бо ҳам дида бароем. агар таърихи энергетика дар ҷуғрофияи тоҷикистонро ҷӯё шавем, бояд ба оғози садаи 20 мурур кард. марҳилаҳои рушду равнақи он давраҳои гуногунро дар бар гирифтааст ки ҳар кадом осон ба даст наомадаву бо худ заҳмату талош ва ҷонфидоиҳои фарзандони фарзонаву ватандӯсти миллати тоҷикро дар пай дошта. соли 1904 аввалин шуда ин дастоварди ҷадиди инсон дар ҳудуди ҳозираи вилояти Суғд ва баъдтар соли 1912 дар ҳудуди вилояти худмухтори Кӯҳистони Бадахшон дастрас мегардад. аммо то солҳои 30 дигар гӯшаҳои кишвар ба барқ ҳанӯз дастрасӣ надошт, то ин ки Тоҷикистон дар ҳайати шӯравӣ чун ҷумҳурии мустақил шинохта шуд ва соҳаҳои гуногуни фаъолияти ҷамъиятӣ ба марҳилаи рушд ворид гашт, аз ҷумла соҳаи барқ низ. дар соли 1929 аз тарафи академияи илмҳои СССР бо сарбарии олими варзида Александров як гурӯҳи калоне ба Тоҷикистон фиристонида мешавад, то ки минтақаҳои Тоҷикистонро аз ҷиҳати омӯхтани кӯлҳо, дарёҳо ва дигар минтақаҳои Тоҷикистоне ки аҳамияти дорои иқтисодӣ, табиӣ ва дигар чизҳои муҳим доштанд, аз ҷониби мутахассисон омӯхта мешавад. 15 марти соли 1930 хулосаи гӯем донишмандони шӯравӣ ба ҳукумати Тоҷикистон низ пешниҳод карда мешавад ва аҳамияти калон доштани дарёи Вахш барои тараққӣ додани соҳаи кишоварзӣ ва барои бунёди нерӯгоҳҳои оби барқӣ дар руди Вахш аҳамияти аввалин дараҷа доштана шуд. Ба роҳбари ҳукумати вақти Тоҷикистон Абдураим Ҳоҷибоев, Шириншоҳ Шоҳтемур ва Нусратулло Махсум пешниҳод карда мешавад. шурӯъ аз ҳамин давра омӯзишҳо дар заминаи имконотҳои тавлиди барқи табиӣ пурра аз ҷониби мутахассисон ба роҳ монда шуд ва маълум гашт ки Тоҷикистон яке аз ҷуғрофиёест ки бо обҳои фаровону рудхонаҳои хурӯшонаш оянда макони бузургтарин иншоотҳои тавлиди барқи минтақаву ҷаҳон хоҳад гашт ва дар миёни лоиҳаҳои зиёди хурду бузург ки аз он давра таррезӣ гашт, аз ҳама бузургтаринаш нерӯгоҳи барқии обии Сичароғ буд ки ҳоло ҳамчун Роғун шинохта мешавад. соли 1940 дар Бадахшон, яъне дар шаҳри Хорух ҳам нерӯгоҳи оби барқӣ сохта ба истифода дода мешавад ва дар солҳои 50 дар минтақаи Тоҷикистон аз дар руди дарёи Сир сохтани нерӯгоҳи оби барқӣ дӯстии халқҳо яъне Қайроқум ва дар минтақаи Тоҷикистони ҷанубӣ сохтани нерӯгоҳҳои оби барқии Шаршар ва Сарбанд низ ба миён меояд ва то солҳои ҳамин давра раванди бомунтазам сохтани нерӯгоҳҳо барои рушди саноатикунонии Тоҷикистони шӯравӣ низ бисёр ҳам корҳои хеле муҳим низ анҷом дода мешавад. Хусусан соли 1960 минбаъд сохтмони нерӯгоҳи оби барқии Норак дар Тоҷикистон оғоз мешавад ва дар соли 1960 корҳои омӯзишӣ ва корҳои минбаъда сохтани нерӯгоҳи оби барқии Роғун ҳам дар солҳои 60 оғоз гардида буд. шурӯъ аз солҳои 30 нерӯгоҳҳои барқии силсилавии миёнаиқтидори Варзоб то солҳои 50 сохта ба истифода дода шуд, вале сол ба сол бо тараққиёти ҷамъияту рушди имконот талабот ба нерӯи барқ меафзуд. бинобар ин лоиҳаҳои Қайроқум ё худ дӯстии халқҳо, Шаршара, Сарбанд, Норак ва билохира Роғун то солҳои 70 идома ёфт ки яке паи дигаре амалӣ мешуд. зарурати пайдо шудани сохтмони нерӯгоҳи барқиобии Роғун ин баъд аз пурра анҷом ёфтани нерӯгоҳи барқиобии Норак
пурра ба истифода дода шуда буд ва камчини нерӯи барқ барои тараққиёти саноату хоҷагии Тоҷикистон баръало ҳис карда мешуд. аз ин лиҳоз зарурати пеш омада буд ки роҳи ҳалли пӯшонидани ин норасогиро гирифтан дар кор. маҳз барои ҳалли ин масъалаи глобалӣ аз тарафи роҳбарияти олии ҳукумати ҷумҳурии шӯравии социалистии Тоҷикистон пешниҳод карда шуда буд ки бо дастгирии котиби генералии комитети марказии ҳизби КПСС Леонид Брежнев ҳамаҷониба мувофиқа кунонида шуда буд ва барои созмон додани ин нерӯгоҳ камар баста шуд. аммо сарнавишти Роғун бузургтарин нерӯгоҳи тавлиди барқ ки дар 50 соли гузашта назир надошт ва ҳоло ҳам назир надорад басо пурпечутоб аст. лоиҳаи Роғун ҳанӯз аз рӯзҳои аввал ба монеаҳои зиёди табииву сунъӣ рӯбарӯ шуд ки қабл аз ҳама ҳасудон амалишавии ин иншоотро барои кишваре чун Тоҷикистон нолозим мешумурданд ва дар ҳамин замина чӣ имконоте дар дасташон буд баҳри мухолифат дариғ намедоштанд. бо вуҷуди ҳамаи ин лоиҳаи Роғун расман соли 1976 ба кори худ шурӯъ кард. тамоми мутахассисон аз саросари шӯравӣ бахусус тими таҷрибадори созандагони норак ки таҷрибаи хеле ғанӣ доштанд ба нерӯгоҳи барқии обии Роғун равона шуданд. аммо шодиву сурури тоҷикон зиёд давом накард. ин 10 солае ки сохтмони Роғун бо шӯру шавқ ҷараён дошт ба 10 солаи заволи ҳукумати пуриқтидори шӯравӣ рост омад ва бо пошхӯрии он сохтмони Роғун низ ки тибқи қайдҳои баъзе манбаъҳо 60% корҳояш анҷом ёфта буд ба саҳифаи таърих пайваст. бо сабабҳои маълум ҳукумати шӯравӣ солҳои 90 қариб имконияте надошт ки барои маблағгузории иншоотҳои азими аср ки аллакай оғоз гашта буданд ва маблағгузории онҳо пурра бояд ҳал мешуд, ин масъала маълақ монд. барои ҳалли ин ҳукумати шӯравӣ
قدرت خود را از دست داده بود. از این لحاظ اجباراً مجبور شدند حکومت تاجیکستان که تا یک مدت ساختمان نیروگاه را منقوف گذارند. متاسفانه طبیعت نیز در این روند با روغنسازان سازش نداشت و ماه می سال 1993 وخش سرکش سربند 40 متره و نیم ساخت را از پیش راهش شسته برد. با گذشت وقت نقب‌ها و دیگر انشاءات‌های مهم نیم ساخت قسماً از بین رفتند و کارگاهی عظیم به خاک یکسان گشت. یأس و ناامیدی بالا گرفت. راغون را دیگر افسانه و خواب و خیال می‌خواندند. بیش از همه دشمنان ملت تاجیک و حسودان و ناتوانبینان طبل شادی می‌زدند. بخبر از آن که عزم و اراده تاجیک شکست ناپذیر است و رشته این کار را نجات بخش ملت، فرزند قهرمان کشور، پیشوای معظم و محبوب تاجیکان محترم امامعلی رحمان بعد صاحب استقلالی تاجیکستان و پشت سر گذاشتن مشکل‌ها و سرسانی‌های زیاد دیگر باره به دست گرفت. دوباره می‌سازمت وطن، اگر چی با خشت جان خویش ستون به سقف تو میزنم، اگر چی با استخوان خویش، اگر چی 100 سال مردم به گوری خود خواهم ایستاد کی بردارم قلبی. راغون عمر نارک است 100 سال دیگه دراز میکنه. 100 سال دیگه عمر نارک دراز میشه. اینم با معرفتی نه که ما همسایه هست. با جای لای آب جمع میشه در اینجا. آب تکشین میشه در خود حوض راغون. آب لای تکشین میشه، آب صاف جاری میشه به نارک. آغاز ساختمان هنوز بدون مشکل نبود. برای سنجیدن ضرر اکولوژی نیروگاه برقی آبی راغون، سرور دولت همه دعواگران را در همکاری با سازمان ملل متحد و دیگر سازمان‌های بین‌المللی به هم آورده سنجش دیگر باره و جدی لایحه راغون را به میان گذاشت که در نتیجه پس از 3 سال آموزش لایحه کاملا از هر جهت بی‌ضرر و مفید اعتراف گشت. 29 августи соли 2007 ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқии обии роғун таъсис ёфт ва оинномааш 15 апрели соли 2008 тасдиқ гашт. соли 2009 ҳукумати тоҷикистон бо ширкати сохтмонии итолиёвии Salini Impregilo барои шурӯъи сохтмон қарордод ба имзо расонид ва кор оғоз шуд. Это для нас судьбоносный проект. Мы начали, мы будем строить. دوباره می‌سازمت وطن، اگر چی با خشت جان خویش ستون به سقف تو میزنم، اگر چی با استخوان خویش، اگر چی 100 سال مردم به گوری خود خواهم ایستاد کی بردارم قلب یار من بناره آنچنانی خویش. دوباره می‌سازم از وطن اگر چی با خشت
иқтидори лоиҳавии он ба 3600 мегаватт баробар буда, 6 агрегати дорои иқтидори 600 мегаваттӣ ва баландии сарбанди 335 метра ки дар ҷаҳон баландтарин сарбанди сангиву хокӣ дар назар гирифта шудааст, иборат мебошад. аз рӯи он маълумотое ки мо дорем, дигар дар ҷаҳон ҷойгоҳе ёки ҷойи сарбандсозие нест ки баландтар аз ин бошад. сарбанди сангиву хокӣ то солҳои наздик сарбанди баландтарини ҷаҳон сарбанди норак буд. ҳозир сарбанди баландтарини сангиву хокии ҷаҳон аст норак, чунки дар солҳои наздик чиниҳо сарбанди аз норак баландтар сохтанд, 5 метр баландтар, хато накунам агар, бо воситаи бетон, сарбанди бетонӣ. аммо сарбанди баландтарини сангиву хокӣ ҳозир сарбанди норак аст. баъди ба истифода додани нерӯгоҳи роғун сарбанди баландтарини ҷаҳон роғун мешавад. дигар на бетониш баробари аст, на санги хокист, на чӯбӣ, на дигар. беназириша ман гуфта истодашам. беназириш боз аз он ки аҳамияти нерӯгоҳи роғун ҳам иқтисодӣ аст, ҳам иҷтимоӣ аст, ҳам экологӣ аст. беназирии нерӯгоҳи роғун сарбандаш ин ки дар мавриди кам обӣ об метиҳад ба поёни об, дар мавриди серобӣ обро дар ин ҷо медорад. ва ҳамчунин обовардҳо, наносҳо мегӯем, седиментатсия ки дар як сол дар ҳудуди 100 миллион метри кубӣ ба поёни об меояд, дар ин ҷо ҷамъ мешавад. аз ҳамин лиҳоз сарбанди роғун беназир аст. беназириаш ҳам ин ки ба воситаи агар нерӯгоҳи норак агар танзими солонара ба ӯҳда дошта бошад, нерӯгоҳи роғун танзими бисёрсоларо ба ӯҳда дорад. нерӯгоҳи фарз кардем ки сангтудаи яку сангтудаи дуву ин нерӯгоҳҳо танзимҳои шабонарӯзӣ доранд. шабонарӯз метавонанд танзим кунанд, дигар на. норак солона метавонад танзим кунад мавсимӣ. аммо нерӯгоҳи роғун аз он лиҳоз ки ҳаҷмаш калон аст, аз он лиҳоз ки дар боло об ҷойгир аст ва дар поён об ёрдамчиҳои худаша дорад, нораку сангтудаи войғозию дигар, ин танзими бисёрсолаи обро, яъне ки барои тамоми минтақаи поёноб дигар ҷумҳуриҳо, ӯзбекистон, туркменистон, қазоқистон манфиати бисёр баланди иқтисодиву иҷтимоӣ дорад. ҳамчунин барқи озод, барқи сабз, барқи аз ҷиҳати экологӣ тоза ва барқи арзон. дар ҳолати пурра ба истифода додани нерӯгоҳ, он метавонад дар як сол 17 миллиард киловатт нерӯи барқ ҳосил кунад. дар ин иншооти муҳими аср беш аз 17 000 нафар мутахассисону коргарон машғули кор буда, ҳудуди 3500 адад техника ва мошину механизмҳо сафарбар гардидааст. обанбори ин нерӯгоҳ имконият медиҳад ки 360 гектар заминҳои нав аз худ карда шуда, обёрии 4-5 миллион гектар заминҳои минтақа беҳтар гардад. гурӯҳи эҷодии мо аз рафти корҳои сохтмонӣ дар сарбанди нерӯгоҳ дидан намуд, ки майдони сохтмон, рафти кор ва шӯру шавқи кормандон аз ҳисси баланди ватандӯстӣ доштани ҳар кадоми онҳо дарак медод. барои бештар маълумот пайдо намудани раванди кор, дар ин қисмат бо муҳандиси масъули бахш дар сарбанд ҳамсӯҳбат шудем. шукрек шумо дастед. ҳоло мо бо шумо дар қитъаи дар мавзеи сохтмонӣ ядрои нерӯгоҳи барқӣ, ядрои сарбанди нерӯгоҳи барқи оби роғун қарор дорем. ҳоло мо бо шумо дар сатҳи 1950 қарор дорем ки дар ин сатҳ корҳо иҷро гардида истодаанд. мувофиқи лоиҳаи корӣ ядрои сарбанди нерӯгоҳи барқи оби роғун аз сатҳи 1965 оғоз гардид. мо то оғоз гардидани корҳо баҳри хобонидани маводи гилхоки сангрезадор, аввалан тозакунии ёнаҳои чапу рост ва тозакунӣ аз зерасоси ядро шурӯъ гардид, ки дар ҳаҷми зиёда аз 3 миллион маводҳои ғайрисара бароварда шуданд. баъдан бо хобондани ҳаҷми зиёди бетони конструктивӣ ва инчунин бори аввал дар миқёси осиёи миёна, гӯем хато намекунем, хобондани бетони кӯбида
оғоз гардид дар зерасоси ядрои сарбанд ва ин аст ки ҳоло мо аз сатҳи 984 то сатҳи 1950 ба хобонидани маводи гилхоки сангнезадор хобонидем ва то имрӯз бо баландии 45 метр аллакай мо маводи гилхоки сангнезадор хобондем барои ядрои сарбанд. Сохтмони ядро бо марҳила ба марҳила сурат мегирад. Дар марҳилаи аввал дар назди мо супориш гузошта шудааст ки то моҳи август соли 2025 ба сатҳи 1110 бароем ва тавонем ки обро то сатҳи 1100 бардорем. Ва ман мутмаин ҳастам ки бо як ҷӯшу хуруш корро дар ин ҷо рафта истодааст ва ман мутмаин ҳастам ки дар ин муҳлати муқаррар гардида мо ба ин сатҳ мерасем. як қисмати бузурги иншооти роғун низоми мураккаби нақбҳои обпартову обқабулкунанда дарвозаҳо ва маркази идоракунӣ мебошад ки дар ҳар қитъаи он кор дар ҷӯшу хуруш аст ва қариб ки тамоми марҳилаҳои нақбканӣ ба анҷом расидааст ва ҳоло танҳо корҳои мустаҳкамгардониву кафшергарӣ ҷараён дорад. корҳои оҳанфулӯзӣ дар нақбҳои ҳавокаш, дарвозаҳо ва нақбҳои обгузар обпарто ба таври лозима тибқи нақша ҷараён дорад ки бо муҳандисони ин қисмат низ ҳамсӯҳбат гаштем ва то андозае ба мо оиди ин низоми мураккаб маълумот доданд. ин ҷо қалби замин аст, синаи кӯҳ. мо дар дили кӯҳ қарор дорем. шукӯҳу шаҳомати роғун дар зери замин аст. фарҳодҳои кӯҳкану тешабадасти тоҷик бо муҳаббат ин сангҳои хороро мумиё карда шикофтаанд. биёед аз ин шукӯҳу шаҳомат бо ҳам дидан намоем. салому алайкум, хаста набошед. чӣ тавре ки мебинем корҳои арматурбандӣ, баъдан бетонрезӣ, корҳои кафшергарӣ, ҳамаи ин корҳо ба тарзи шабонарӯзӣ дар ду баст ба роҳ монда шудааст. дар худи ҳамин минтақае ки айни замон мо кор мекунем наздики 150 нафар корманд бидуни муҳандисон, фақат кормандони оддӣ наздики 150 нафар ба таври ҳам басти шабона ҳам басти рӯзона дар ду баст, яъне 150 нафарӣ мо сафарбар кардаем ки бо дар нақша дорем бози кормандоро то теъдоди 200-300 нафар дар як басти корӣ расонда корҳоро сари вақт анҷом ёбем. бисёр хуб. шумо ба мо гуфта метавонед ки масалан вазифаи ҳамин нақбе ки ҳоло мо қарор дорем, вазифаи ҳамин нақб аз чӣ иборат аст? вазифаи ин нақби мо нақби обпартои қабати чорум, вазифаш обпарто. аз ин ҷо об мегузарад. ин нақби мо фаъолиятшам ҳамаи чишам барои обпартои хизмат мерасад. об дар ин ҷо аз ин самт меояд, аз ин самт дар ин ҷо дар ин минтақа ба ду шоха тақсим мешавад. дар ҳар як ҳамин нақби мо нақби ст4 б аст ҳозир бо ҳаст ст4 а. дар ҳамин ст4 б мо ки айни ҳол мо қарор дорем, дар худи ҳамин ст4 б мо боз дута ниткада ҷудо мешавад, ба ду самт ҷудо мешавад. дар ду самт дута самти дарвозаҳои плоски ва сегмени, яъне дар як нақби беи мо 4 адад дарвоза насб мегардад. 4 адад дарвоза дар ин нақб, 4 адад дарвозаи дигар дар нақби аи мо насб мегардад. инҷа бо ҳастаи утоқи дарвозаҳо, ин минтақаи утоқи дарвозаҳо аст ки мо айни ҳол дар ҳамин минтақа қарор дорем. инҷа ба тамом корҳои оҳанфулӯзиш анҷом ёфта, баъдан дар вақти истифода додан идоракунии ҳамаи ҳамин бар як шохаи мо 4 дарвозае ки мешавад, идоракуниш аз ҳамон минтақаи толори дарвозаҳо, инҷа утоқи толори дарвозаҳо аст, идоракуниш аз худи ҳамин толор мешавад. ҳам шохаи а, ҳам шохаи б, яъне 8 дарвозае ки мо дар ҳамин минтақа дорем, идоракунии ҳамино, худи ҳамино аз ҳамин толори утоқи дарвозаҳое ки дар ҳаминҷа қарор дорад
این شاختی که ما میبینیم این شاخت باشد این شاختی هواکش است. تشکر زیاد از شناسایی با شما شد هستیم و شما برای موفقیت خواهیم. تشکر. شما واقعا هم کاری تاریخی کرده ایستید برای ملت توجیک، برای آرمان‌های این ملت کهن بنیاد و تمدن آفر شما واقعا هم تاریخ سازی میکنید و شما موفقیت آرزو. سلامت باشید، موفق باشید. 16 ноябри соли 2018 агрегати якум ва 9 сентябри соли 2019 бошад агрегати дуюми нерӯгоҳ бо иштироки пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар вазъияти тантанавӣ бо иштироки ҳайати калони ташкилотҳои дохиливу хориҷӣ ва расонаҳои бонуфузи ҷаҳонӣ ба кор дароварда шуд ва барқи истеҳсолии ин ду агрегат ба системаи умумии энергетикии мамлакат интиқол дода шуд. این لحظه های تاریخی را به شما بنیادگران این کاخ با شکوه نور که در میدان زحمتی سازنده صحنه ننگ و ناموس ملی، شجاعت و متانت و احساس گرمی وطن دوستی نشان دادید تبریک میگویم و به هر یک شما از نام تمام مردم تاجیک، از نام خود و حکومت تاجیکستان منتداری صمیمی اظهار می‌نمایم. با پیش تاجیکستان! هورا! бинои чархаҳои нерӯгоҳ дар зери замин қарор дошта ҳамчун толори мошинҳо ном бурда мешавад ва он 221 метр дарозӣ, 21 метр паҳноӣ ва 69 метр баландӣ дорад. дӯстони азиз, ҳоло мо дар қалб, дар нуқтаи марказии нерӯгоҳи барқии Роғун қарор дорем ва ҳамаи шукӯҳу шаҳомат, ҳашамате ки дар ин қалби кӯҳҳо, дар ин раҳравҳоу нақбҳои тӯлониву хеле зиёд, дар ин обанбори хеле калон ва дар ин садди баландтарин ҷамъ шудааст, ҳамааш вобаста яъне ҳамин ҷо аст. ин агрегат аст. агрегат яъне ҳамон нуқтаест ки барқ тавлид мегардад. агар ба хотиратон бошад, бинандаи азиз, замони ифтитоҳи ана ҳамин агрегат сарвари давлат барои фоли нек гирифтан аз умру баракати ин нерӯгоҳ тангаро ба ҳамин ҷо гузошта буданд ва ҳоло мо низ имтиҳон мекунем. ана мо низ аз удааш баромадем. умри Роғун тӯлонӣ аст ва мо ба ин эътимод дорем. ин агрегати панҷум аст ва он тарафтар агрегати шашум, яъне агрегатҳое ки аввалин шуда ба истеҳсоли нерӯи барқ шурӯъ намуданд ва кори Роғунро оғоз намуданд. дар он тараф кор ҳоло идома дорад. агрегати 4, 3, 2 ва 1 ки бо пурра ба истифода додани ин агрегатҳо нерӯгоҳи барқи ё оби Роғун комилан сохтмонаш ба анҷом мерасад. тамоми орзуҳову тамоми он ҳама заҳмату талошҳои роғунсозон ва нурофарон бароварда мегардад. агар вобаста ба ҳамин нақша гирем, айни эмол мо дар отметкаи ки сатҳи 974 ҳамин нақша қарор дорем ки ҳамин болои сарпӯши гирогат мебошад. чархҳои кориро ба ҳаракат дароварда, дар натиҷа коркар шуда, баъдан об боз бевосита ҳамин об гузашта меравад. дар ин ҷо ба ғайр аз оне ки гидрогат кору фаъолият менамояд ва бо системаҳои ҳавотаъминкунии об хунук карда мешавад, аз ин тарафи чапи мо бошад системаи ангезиши тиристори ки барои ба ангезиш овардане ки
барои барангехтани ротори гидроагент хизмат менамояд. новаста аз оне ки мо аз об истифода карда неки чархҳои кориро ба ҳаракат медодем, дар натиҷаи ангезондани ротори гидроагент баъдан истеҳсоли нерӯи барқ мешавад ки бо воситаи ҳамин ноқилҳое ки дар боло дида истодем, бо воситаи ҳамин нерӯи барқи истеҳсол мешуда ба боло ба тарафи трансформаторҳои қуввагӣ ки онҳо иқтидоршон 700 мегаволт ампера мебошанд, нерӯи барқи истеҳсолшудаи гидроагент 15750 волт ба шиддати 525000 волт баланд карда баъдан ба воситаи кабелҳое ки ҳар як кабел то ба маҷмӯи дастгоҳи тақсимкунандаи пӯшидаи энергазӣ бурда расонда шудааст, ба ҳамон ҷо интиқол дода мешавад. нерӯгоҳи барқии обии Роғун муҳимтарин иншооти давру замон буда, рушди иқтисодиёти мамлакат аз он вобастагии калон дорад. бо пурра ба фаъолият оғоз намудани нерӯгоҳ, Тоҷикистон ба кишвари саноатӣ табдил ёфта, заминаи гузариш ба ҳадафи чоруми стратегӣ ва рушди босуботи он фароҳам мегардад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ин иншооти муҳими иқтисодиву иҷтимоии мамлакат пайваста сафарҳои корӣ анҷом дода, аз рафти корҳои сохтмонӣ ҳамеша бохабар мегардад ки ин ташрифҳо ба кормандон рӯҳияи нав бахшида баҳри содиқонаву холисона анҷом додани корҳо мусоидат менамояд. ҳар боре ки кас аз ин коргоҳи муҳташам дидан мекунад, нақбҳои сершумору беохир, роҳравҳои гуногунандозаву чоҳҳои бетаг, таҷҳизотҳои бузургу гаронвазн, минтақаҳои хатарноки фаъолият, дили гарми кормандон ва ҷиддияти ҳар қадаму ҳар лаҳзаи кориро мушоҳида намуда, аз ҳисси ифтихор саршор мегардад. дар ин ҳама талошу ҳаракатҳои ҳамешагии роғунсозон оини кишвардорӣ ва муҳаббати бепоёни халқу ватанро дидан мумкин аст. ғайр аз он ки ин заҳматҳо суботу зиндагии шоистаи ҳамватанонро дар пай дорад ва моро ба истиқлолияти энергетикӣ мерасонад, ҳамчунин дар рушди иқтисоди миллӣ низ як ҷаҳиши бузурге ба вуҷуд меорад. агар ба раванди корҳои сохтмонӣ аз рӯи рақамҳо таваҷҷӯҳ созем, он лаҳза ба лаҳза тағйир меёбад ва ҳар соат як қадами нав бардошта мешавад. дар ҳар як қитъа гурӯҳи алоҳида ба таври шабонарӯзӣ пойбанди кор буда, аз шароиту имконоти фароҳамшуда қаноатманд мебошанд ва ҳар нафар ба ояндаи дурахшони ватан бо нури Роғун эътимоди қавӣ доранд. тамоми масъалагузорӣ ва пеш овардани зарурати сохтмон ва ҷидду ҷадал намудан барои пеш бурдани соҳаи энергетика, на танҳо энергетика, тамоми соҳаи хоҷагии халқ саҳми бевоситаи муҳтарам ҷаноби олӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон беандоза калон аст. маҳз хизматҳои бошарафонаи фарзанди бароманди миллат, хизматҳои содиқонаи оност ки имрӯз чуноне ки мо дида истодем, ягон соҳае нест ки мо рӯз ба рӯз пеш бурда натавонем. барои роҳи ҳалли ин масъалаҳоро ёфтан бевосита хизмати беандозаи роҳбари давлат калон аст. дар тӯли солҳои 2018 то 2029 пурра анҷом ёфтани нерӯгоҳ пешбинӣ гардидааст. дур нест он рӯзе ки роҳбарияти олии ҳукумати Тоҷикистон ба нақша гирифтаанд ва мо ба ҳадафҳои худ пурра ноил мегардем. оғози корҳои барқарорсозӣ ва бунёди нерӯгоҳи барқии обии Роғун, таҷдиду азнавсозии нерӯгоҳҳои барқии обии Норак
сарбанд ва қайроқум мавриди истифода қарор гирифтани нерӯгоҳҳои барқии обии сангтуда 1 сангтуда 2 помир 1 нерӯгоҳи барқии обии тоҷикистон дар баландии 3500 метр аз сатҳи бар дар ноҳияи дурдасти мурғоб маркази барқу гармидиҳии душанбе 2 зеристгоҳҳои барқии 500 киловаттаи душанбе ва суғд хати интиқоли барқи 500 киловаттаи ҷануб-шимол дастгоҳҳои тақсимкунандаи пӯшидаи элегазии 220 ва 500 киловатта дар нерӯгоҳи барқии обии норак зеристгоҳҳои барқии 220 киловаттаи лолазор хатлон айни шаҳристон шаҳри нав геран 2 хатҳои интиқоли барқи 220 киловаттаи лолазор хатлон тоҷикистон афғонистон хуҷанд айни қайроқум суғд айни рӯдакӣ ва оғози татбиқи воқеии лоиҳаи каса ҳазор аз ҷумлаи комёбиҳои бузурги тоҷикистон дар роҳи расидан ба истиқлоли комили энергетикӣ мебошад ки таҳти раҳнамоиҳои бевоситаи пешвои хиратманду дурандеш муҳтарам эмомалӣ раҳмон амалӣ гардидаанд. راغون آینده آبادی خلق تاجیک سری بلند و روی سرخ هر فردی وطن و کفیل بالا روی نفوذ و آبروی دولتی آزاد و صاحب اختیار تاجیکان است. راحت سفید و اقبالت بلند باد تاجیکستانی عزیزی من. خلق ما بنیاد شود راغون از غیرت خلق ما روغون قدرت است روغون متانت است روغون شجاعت است روغون محبت است روغون حقیقت است دوستان عزیز روغون واقعا هم حقیقت است باید هر نفری ما تک تک ما این واقعیت رو این حقیقت رو با چشم سر آمده بینیم تنها آنگاه شکوه و شهامت آن رو میتوان با چشم سر دید دوربین نوارگیری ما توان انعکاس این همه شکوه و شهامت رو ندارد روز تا روز لحظه به لحظه ثانیه به ثانیه یک تغییرات در рафти корҳои сохтмонӣ ба вуҷуд омада истодааст санге болои санг хишт болои хишт ҳар як зинаи кор дар ҷараён аст ин сурати кор ин раванди кор умедвор мекунад ки рӯзи чароғон шудани тоҷикистон наздик шуда истодааст ин манбаи нур тамоми халқи тоҷикро ба орзуу омоли худ мерасонад بنیاد شود راغون از غیرت خلق ما بنیاد شود راغون هم قسمت و هم دردیم در روزگاران مردیم از عبرت خلق ما بنیاد شود راغون